Чӣ шуд, устод? Вале чо кардӣ? Маҷбур чо кардӣ? Берем. Ана, дӯстони азиз, як бор дигар чо карден, устод? Олям настроение зуртар кардӣ. Хурсанд. Чо карден, устод? Чӣ шуд, устод? Чӣ шуд, устод? Сари қавл шуд мегам. Шуд қазия. Дар рафтем. Чӣ шуд, устод? Дар рафтем. Настроение зур. Чӣ шуд, устод? Ширкати тухмҳои табиии «Шавкат», марамат, гӯш мекунад. Алло, Шавкат бояд барои ман тухм меовард. Чинҷиаст? Ин саҳар ҳеҷ кас наовард. Ҷаноб, як проблема шидагай. Иҷара биё бин, ранги ғор шидагай. Рост гапа бигум, тухм нест, лекин кӯшиш мекунем, ки тезтар расонем. Рост гапа бигум, ҳам коромон туфта ёзи. Як дақиқа деме тара, ман салом мегум, саломон алек намегирӣ. Чӣ гапай охи? Э, биё, даматро гир. Ту доим маро Фиона, Фиона мегӯӣ. Рост, охи, ҳам Фиона да монанди, барам ха Фионат мегум. Ман ба ҳамин монандам? Эх, шуру чагу, Фионае ки ман мегум, ин нестай охи. Ана, нигоҳ кун, Фионае ки ман мегум, ин аияй, одами ҳақиқӣ. Ӯ арӯси Ширек не, гӯш карнай. Зебо будааст. Лекин чедите не. Як бор дигар салому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз мо ана рафти сабти овози дар бораи занкалон чиста барои шумо, рӯзои наздик, пешкаш мегарда бо ҳамроҳи Фотима Бону. Албатта, аввалан салому алайкум, дӯстони азиз. Интизор бошед, албатта, ки ба фикри ман хуб меброяд. Албатта, як сурудаки ҳаҷвӣ барои шумо имрӯз мерем. Зани сарвайрон дорам, зане дорам, зани сарвайрон дорам. Чӣ гуфтӣ, дӯстон, Сиёвушҷон? Зане дорам. Коре мешава, ки Хуб мешава. мувофиқи талаби шумо. Гап нест, гап нест. Зане дорам.